ин ҳамин мошинака бисёри вақтҳо дар анҷа ховай мошин ай сабабе ки хона дар ин ҳамин домай ӯ қана мегарда мошина инҷа мондага так ягон проблема надора рост ака ман зарура ҳамира фурӯхтан срочно сумум дар корай бояд Россия брам сум надорам дар ҳамин зиндагӣ ҳам мошина мондае ки мақсад ҳамираам фурӯшум агар хай пулаш хела камбудёма буд мекунам як форат бубин мисол на мотор патор балон любой чишабинака ягон проблема надора пеши любой устод буди баршака чанд меги ба нархи охирша ма ака мошина 20,000 гуфтесам хай харидори аниқ боша бо ягон сум арзонш мекунам аканчат линсенаш чанда 18,000 ака 10,000 метавонед пеши ягон уста намебарам ака ту мазоф кадис 10,000 дад 4 балон яъни қад дискош 10,000 мешавад худиш розӣ набошӣ ман мерам ягон тайгаша мегирам 10,000 сум дорум оз дастамда мебарам метавонед мошина мегирем пеши ягон уста пуста намебарамаш ака розиша ака ака бовар ки туғми намегирад мошин ягон проблема надора гуфтесам ку пеши любой устод биги бари ягон дар надора ихтили 10,000 дат мазоқ кади мошина агар ман зарур намебидам 25 та 27 та дам намедодам 10 та намешам не ака охай я бор медиди мошина аввал ки я драни сусша ма берун шадидам ма бароям қатра 10 та гуфтам агар ки нашава ай мерем поёни корвон мерем мошин дигари мебинем панотон ба худо бахшиш намешавад хуш омаден фай куя ушад ака мегӯям ира 10,000 баъдш нагуфтем ҳамин вақти сум дар кор шуд ку вай нигоҳ наметини чанд қай чӣ халия вале ё купар ягон ним соат ё 1 соат бас максимум занг мезанам баъд ба худам я экспанҷ доштам омадам пеши 120 та гуфтан надод меша ҳамун бача як ҳафта пас омад 84,000 дод меша вақти сум маҷбурум кард максимум ним соат 1 соат пас занг мезанам ё брем жад мекунем алло ака киҷодаи шинохтӣ ба фикрам ҳозӣ омаден мошина диден ку ҳо ака худат суми наличка аниқ 10,000 дорӣ мақсад бо нагӯй пага меёрам ё ирӯз бегаҳ меёрам ҳамин ҳозӣ дошта бошӣ биё ака 10,000 амтаи мошина бигӣ бира барое ки марам сахти баъд зарурам да сум надорам дига вибр надорам бояд ҳамин мошина фурӯшам ягон сум дастам дамонаву бирам гап нест ман ажратат мекунам биё хай ака хоб мунист мошина фурӯхтам барои Россия рафтан дар савдо мондагиш будам ҳамун як ду бачаак омадан якрав будианда исти задан усти задан арзон кардан ҳай зарур ки будам доду мошина рафт ма вай асосан 20,000 гуфтам саростима мефурӯшамша ки як ду одам яхс омадан 10,000 да гирифтан рафтан бо 10,000 дига болош дамодам барои ҳамун пешта омадам ки як шинос дорӣ гуфтан турӣ карда метавона барои Россия рафтан наи ҷасураву муҳаммадаву ҳамёра роӣ кардагӣ буда ҳаст я шинос ма сайроӣ мекунаву яке мошин тарзони баъд фурӯхта ка одамо будан занг мезади як шиноса туғри мекардам мефурӯхтем бояд бирам Россия бирам ака хеле даҷа корубор сар шидаги ҳаста я одами конкретни дорум роӣ мекунам бе ягон фиреб бе ягон мошенникӣ барои рози чанд каса фаҳмидам фиреб мекардиан пула мегирифтиан билет намегирифтиан ё ки ай Россия вазорат мегардондианшон намемондиан даромада ан ҳамин ҳолатоша гуфтам и бародари тирам бо ҳам хеле фиреб ҳамаша ҳуҷҷатоша тахт мекунам ҳамаша қонуну қоидаи мекунам роӣ мекунам ай аэропорти ҳаму Россия гузаронданаш да 100% гарантия метия чанд каса ма пеш кадом восита роӣ мекунад коргари давлате ҳам худаш не вай шинос дорам ка да ҳаму Москва да шиносош ҳаста духтуро ҳастанд ки мақсад худат мефаҳмида туғри мекунад ҳуҷҷатора ҳамара дора ай духтуро справка туғри мекунад не ки як гапае ки коргари давлат набоша ора бовар кардан қина коргар нест ҳамин хелз вақти я офис шуда ҷамҷа мақсад худиш сохтан мешина яди шогирд ки дига дора ҳам хали бугӯӣ ки мақсад фиреб кунад касера пеш бурдам корша буд кадаги ай ман худ да бовар мекунам биё буркаши ҳамон бирем сума битием шай пай корша манам тезтарак бизанам бирам Россия
мешава. салом алайкум ака. Чикели. ака? Саломати хуб? Хуб. Чё кардин? Ҳеҷ ака, кора чӣ кардӣ? Чё? Ма урус как раз так савдум номерот тагум кардам, телефон маҳаллиш кардам, чанд да номерот як телефон намекини, як хабар Номерон намекини. чӣ ака? 558 72 52 46. Гап не. Чӣ хизмат? ҳамсинф ака, шинос шавед. Ами мехоҳад ки Россия рафтан мехоҳам, камтар мушкилӣ дорам. И гуфт ки як шинос дорум барои равон кардан бо осонтар. чӣ хеле вазъият рози мақсад ҳамро? Как раз вақти бениҳоят худ омадем. Ҳозир 10 кас да як корхона дам хеле коргар дар кор шуда. Аҷа справка маша рӯй мекунад. Ма рафтам ки 10 кас биё. Ҳозир хеле хат мешава, сабаб хати рафта. Барои аму корат ҳал шаванда, лек худ медониӯз чанд сомаи билет милет. Бале ака, ман медонам нархи навораву, лек якаҷон як гапи дигаре ки мақсад суми калона 10,000 12,000 сомона ма метимам. Сума мабодо яки агар фреб нахӯрем хуб мешава, барое ки ба шинидагиҳомон ҳозир фреб кардесиам бисёр. Яъне Мунис ин қадар одам овард, ман рӯиш кардам. Нахоҳам зулму ба мит нарасав тра рӯй кардам. Марам ба ҳамин хотир гуфт ки одами боваринокай ба рӯи ҳамин пеш шумо омадам. Мисол ба ҳар ҳол гуфта намешава и одамияй. Не хамшана хамид рӯй карда натонистем сумта абрат. Возврат мекунем сума? Конечно, ба хотири Мунис агар не хеле мо чиз надорем. Ма ҳозир сум овардагиам баромда, ман мошин доштам, як мошин ма фурӯхтам. Пули хеле захира ма надоштам. Барои рафтан мошин ма фурӯхтам ки билет бигирам 12,000 сомон овардагиам. Ҳозир сума битим мешава агар? Меша. Чанд рӯза баъд билета тайёр мекунем? Ба фикрам пагая дига корда ҳал мешава. Неки акаҷон сумон бисёрш 10 сомонай ина бохтан ҳисоб. Хеле бисёриё говошона мефурӯшанд. Ҳама ин чизошона мефурӯшанд. И туғрия 100%. Марам як мошин доштам, хайрият ки ба умеди он будам корум буд фурӯхтам, пул кардам. Корд ҳалай номерота бугу. 901 11. Ҳамин рақамҳои ман ака. Беҳтарин Мунисҷон ма туда занг мезанам агар ки кор бо ягон одами дига пайдо шид, ҳой бугу как раз 10 кас мада дар корай ва идо дара корша ҳал мекунем, насиб карда боша, тудам як кори хуб меша мераи. Ду рӯз пас аниқ ма биём уже билет тайёра ака. 100%. Хоб, гап нест ака. Ҳазор раҳмати калон. Майли Мунисҷон. Майли ака. Хоб, барои кор бо алоқа даем ака. Майли. Беҳтарин. Не каси дига. Аммо хонаи гуфтагии Итолиям дар фурӯшай? Хаз ман меём залогша метам. Майлиш. Мунис. Салом алейкум ака. Алейкум салом. Хуби шуда ака? Меша раҳмат чӯ кард дуда? Эйчи акаҷон ҳамон кори соргон чӣ шуд? Ахдам шинос безорм кардагия. На шав мемонам, на рӯз падрият телефон мекунад, заряд телефон маъмул буд кадисай. Мо ҳамтун дараи бисёр зан бисай, аммо меам худам кор чӣ шуд? Мақсад пешяне намиштания. Аммо бояд 10 та квота рӯй мекардам барои кор, қати справка ма чизош.
аму кам тарак дер шудеса падвалид монкадестан амура як бифамуно ки хайм кор бора мая бор фамундумуш нафамиде яката 2 рӯз гуфта буди қайқа уже груби қадима гап заиста ма гуфтум давай дига телефонш най бардорум майш гап нест майш алло Салом алейкум ака. валейкум салом Акама Торгоно. шинохтумай шинохтумай Ака ҳам кори мо чӣ шид охи як так за шайбан 2 рӯз гуфти одаморо хел захмат кардест ака. дар илтимос камтар эҳтиром кардагам Хема эҳтиром акама хидма эҳтиром кардестам. Ты гуфти 2 рӯз за кор табуд мекунам. Бо ман гуфтам ки кред намекунӣ не гуфти. эдо дар камтар проблема шида Ман бия мошини фурӯхтам ака. Ман ҷо пул меовми хару. эдо дар хели гап назам сум табрад дакор баша метемати хели гап наза Та ака кред кардест одама. бача ҳамо мада бояд роӣ мекардам Чира рӯй мекардам. ман тра гуфта будам ку справка қатъиан ман ҷои кор квота бояд роӣ кунад Оха ака корера буд карда наметавонӣ. Чиба ба кала мегирӣ? Ман як кас дига дар ҳамун сума медодум корман буд мекард яке. ба худо бениҳоят бетаб гап задестай охирон одогоҳ мекунем ки я бори дига ҳам хеле телефон мекунӣ тафшиш мекунӣ ай сум пумод мемонӣ фаҳмидӣ давай Потом, знаете, они все уже перестали производство, один раз угодили, но не так давление снизилось. чо карди акаун билет чӣ шид одаморо ахмақ кардеста 2 моҳ шид телефоно намебардори занг мезанам ич хеле гап занияй ты вообще хита ҳармат мекунӣ ба он телефон ма гуфтумад ки одам гап занӣ тахшука байнами кора ната да сумай на билет фаҳмидесай бира любой ҷо шикоят кун шикоят кунам ман ғайри худо ҳеҷ кас надорам ки шикоят кунам ман ай болои ту назди худо шикоят мекунам ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей. Видеое ки мо пешниҳоди шумо гардонидем тамошо кардем. Мо айни ҳол дар бораи ҳамун видео мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон мефаҳмонем. Бо диққат гӯш кунен ҳолате ки шумо дар навор диден чӣ намуд ҷавобгарӣ дорад аз назари кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон. Ва як чизи дигарам қайд кардан мумкин аст ки директори агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон Икром Субҳонзода дар чандин ҷаласаҳои худ қайд намудагие ки агар ҳар яке аз шаҳрвандое ки рӯбарӯ мешаванд ба миёнаравҳое ки билетҳоро қимат мефурӯшанд бояд муроҷиат кунам ба мақомотҳои дахлдор. Чиқадре ки дар навор диден ҳозир шумо ма барои чипта харидорӣ кардан мошин фурӯхтам ва пула додаму мара фиреб карданд. ин як наворе буд ки мо хостем бо тарзи роҳҳош ба шумо нишон бидиҳем ки мақсад ҳамин ҳолатҳо шиданаш мумкин аст ё дар баъзе шахсиятҳо мумкин шида бошад ки барои фурӯши чипта ягон мошинша ё ки ягон молша фурӯхта бошаву лекин дар охир фиреб хӯрда бошад. айни ҳол мо ба шумо мефаҳмонем аз назари қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон мутобиқи кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 247 омадагӣ аст. моддаи 247 дар бораи қаллобӣ аст. қаллобӣ яъне мошенникӣ мешавад бародарои азиз. ин модда иборат мебошад аз
4 қисм, яъне қисми 1, қисми 2, қисми 3 ва қисми 4 мо айни ҳол ҳар як қисмша мехонем ва шумо таҳлил мекунем ки кадом намуди шахсиятҳо ба ин намуд ҷавобгарӣ кашида мешаванд. Яъне қалобие ки тасарруфи молу мулки ғайр ё ба даст овардани ҳуқуқ ба молу мулки ғайр бо роҳи фиреб ё суистифодаи боварӣ бо ҷарима ба андозаи аз 250 то 365 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳдуд кардани озодӣ ба муҳлати то 3 сол ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати то 2 сол ҷазо дода мешавад. яъне ки дар аввалан қисми якумаш ҷарима дорад. Мисол мегирем, агар яке аз шуморо фиреб мекунанд ба миқдори як пули муайян ва дар ҳоле ки шумо шикоят мекунед аз болои ӯ шахсият, аввалан ҷарима таъин карда мешавад ба миқдори аз 250 то 365 нишондиҳанда. ва ногуфта намона ки ҳар як нишондиҳанда мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон баробар мебошад ба 60 сомонӣ. Дар ҳоле ки агар ҳамун шаҳрванд ҷаримаро пардохт карда натонист, дар қисми якуми ҳамин модда аз озодӣ маҳрум кардан низ ҳастай ба муҳлати 2 сол. ва мегзарем ба қисми дуюмаш. қалобие ки такроран аз ҷониби гурӯҳи шахсон бо маслиҳати пешакӣ ба расонидани зарари ҷиддӣ ба шаҳрванд аз ҷониби шахс бо истифодаи мақоми хизматӣ содир шудааст бо ҷарима ба андозаи аз 365 то 912 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 2 то 5 сол ба маҳрум кардан аз ҳуқуқи ишғоли мансабҳои муайян ҷазо дода мешавад. яъне ки дар қисми дуюмаш аллакай омадагиай шахсиятҳое ки бо маслиҳати пешакӣ, мисол мегирем, агар яке аз миёнаравҳои билетфурӯшо медонанд ки дар ҳақиқат ва ё шаҳрвандоро фиреб кардаастану якчанд шахсията дар бар мегиранд, мисол 3-4 кас ҳамин корҳоро ба амал меоранд, дар ин ҳолат нисбати ин шахсиятҳоам дар аввал ҷарима таъин шудагиай то 365 то 912 нишондиҳанда ё аз озодӣ маҳрум кардан ба муҳлати то 5 сол, аз 2 то 5 сола аз озодӣ маҳрум мекунанд шахсиятҳое ки дидаву дониста бо маслиҳати пешакӣ ба як кас зарар мерасонанд ва як каса фиреб мекунанд. ва қисми сеюмаш боша, агар қалобие ки ба миқдори калон бо ҷарима ба андозаи аз 912 то 1460 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 5 то 8 сол ҷазо дода мешавад. ва қисми чорумаш боша, агар қалобие ки дар ҳолати махсусан хавфнок ба миқдори махсусан калон содир шудааст бо ҷарима ба андозаи аз 1460 то 2190 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 8 то 12 сол ба мусодираи молу мулк ҷазо таъин карда мешавад. яъне ки қисми сеюм ва қисми чорумаш ҳолатҳоеро дар бар мегирад ки зарари махсусан калон мебошад ва зарари махсусан калона қонунгузорӣ чӣ хел муайян мекунад. мисол мегирем, агар яке аз шахсиятҳо дар сатҳи зиндагии паст қарор дорад ва ӯ шахсият дар зиндагиш 5000 сомон дорад ва ғайри 5000 сомон дига ҳеҷ чизе надорад ки мисол зани фарзандша бихорона ё ки рӯзғори хонаша пеш бубарад. барои ана ҳамун оилае ки дар сатҳи паст қарор дорад 5000 сомон и аллакай зарари калон ҳисоб мехӯрад. ва боз ҳастай оилаҳое ки мисол сатҳи зиндагишон хубтараю, мисол дар аму оилашон дар зиндагишон 100 000 сомон доранд ва ирам низ дохил мешавад ба анамун зарар расонидани махсусан калон ё ки хавфнок. вобаста аз сатҳи зиндагии шаҳрванда нигоҳ карда қонунгузорӣ анамун шахси ҷинояткора ба ҷавобгарӣ мекашад. ва ногуфта намона бародарои азиз ки ин ролике ки ман пешниҳоди шумо кардам, ин танҳо барои миёнаравҳои билетфурӯшҳо тааллуқ надорад. ба ҳар як шахсе ки ба қалоби даст мезана, як шаҳрванда фиреб мекуна, суистифода аз бовариш карда молу мулкша ба даст меора ё ки пулша мегира, умуман ба любой роҳе ки бо роҳи фиреб пул мегира аз ягон кас, ҳамин дохил мешавад ба қалобӣ ва ҳамин суханҳое ки ман қайд кардам, ҳамин моддае ки ман гуфтам ба ҳамин қисмош нисбати ҳамин шахсият, нисбати ҳамун шахсе ки ҷиноят содир мекуна, қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷавобгарии ҷиноятӣ мекашад ӯ шаҳрванда. тамошобинои азиз, умедвор ҳастам ки хуб фаҳмиден ва хуб дарк карден мақсади асосии навори мора ва суҳбати имрӯзаи мора ки тааллуқ дорад ба шахсиятҳое ки як каса фиреб мекунанд бо роҳи
мақсад барои билет фурӯхтан ё ки барои ягон коршо набуд кардан умуман ба қалобҳо тааллуқ дошт. мо ба ҳамин хотир хостем ки ҳамун саволҳое ки шумо дар комментария равон кардаген оиди нарх навои билет ё ки билетҳоро то 20 000 мефурӯшанд мегӯен, оиди ҳамин шахсиятҳо мо амира пешниҳод кардем ки ҳар яки шумо ҳақ ва ҳуқуқ дорен. ҳар касе ки миёнаравӣ мекунад ва пули шуморо мегирад, кори шуморо буд намекунад, мақсад билетон наметиҳад ё ки фребтон мекунад, шумо ҳақ ва ҳуқуқ дорен ки аз болои ӯ шахсият ба мақомотҳои болоии дахлдор муроҷиат кунен ва ӯ шахсиятҳоро ба ҷавобгарии ҷиноятӣ қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон бекашандшон. Ва фикри ҳар яки шуморо оиди ин навормон ма дар комментария интизор ҳастам. Агар бихоҳед ҳамин гуна наворҳои мо зиёд шавад, дар комментария бинависед ки мо навори навбатимона ҳамин гуна дар чӣ асос ва дар чӣ модда пешниҳоди шумо бигардонем. Ва агар ягон савол ҳам боша дар комментария метавонем пешниҳод кунем. Дар канали юристиҷаи обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша то барномаҳои нав.